салом дӯстон, айни замон дар деҳаи уртабуси шаҳри Ҳисор қарор дорем. Аз ин тараф роҳ ба сӯи маркази шаҳр ва манами бошад қалъаи Ҳисор. Аз ин тараф роҳ ба сӯи шарора, дар ин ҷо мағозаҳо ва хонаи фурӯши имрӯзамон дар манамин минтақа ҷойгир мебошад. Аз ҳамин роҳ то хона тақрибан 500-600 метр. Бисёр бад гап намезанем, рафтем. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз ва худи хонаи фурӯшӣ. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз ва худи ҳавлии фурӯшӣ. Манамин сарҳади ҳавлӣ мебошад. Ворид мешавем. ҳавлии фурӯшӣ имрӯзамон дӯстони азиз дар умум иборат аз 6 сотиқ замин ва 4 дар хона мебошад дӯстони азиз. Дар деҳаи уртабузи шаҳри Ҳисор қарор дорад. даруни бино таъмир дорад дӯстони азиз ва инчунин боз газхона, ошхона дораду дутаи дигар такхонаи 5x3. ҳама дарахтҳои ҳавлӣ мевадиҳанда мебошад дӯстони азиз. нархи ҳавлӣ бошад 380 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, рақамҳое ки охирашон 5858 мебошад. ватсап доранд. аз номи канали Dom TJ занг зада пурсон шавед. марҳамат дӯстони гиромӣ, навормона шурӯъ мекунем. дар ин ҷо дарвозаи ҳавлӣ, даромадгоҳ чӣ хеле ки мебинед, ҳавлӣ гирдо ба гирд маҳкам мебошад. 4 кунҷа аст дӯстони азиз. дар ин ҷо махсус як баланди тайёр кардагиам барои бочкаи об. ин бошад бинои асосӣ. дар ин ҷо якум ҳуҷраи истихоматӣ меҳмонхона мебошад, дари алоҳида дорад. ва аз ин ҷо медорем дӯстони азиз 2 ҳуҷраи истихоматӣ ҳаммом аст. боз як долон аст ки ҳамчун як ҳуҷраи истихоматӣ иловагӣ қабул карда мешавад. ва аз ин тараф дӯстони азиз даромади такхона ҳасту. дар он тараф бинои иловагӣ бо газхонаву ошхона. аз қафои ҳавлӣ бошад боз 1,5 метр ҷо ҳаст. навормона шурӯъ мекунем аз якум ҳуҷраи истихоматӣ. якум ҳуҷраи истихоматӣ меҳмонхона мебошад дӯстони азиз. чӣ хеле ки мебинед, даруни бино бо таъмир аст. марҳамат дӯстони азиз, даруни бино дар ин ҷо чӣ хеле ки мебинед, дуюм ҳуҷраи истихоматӣ, сеюм ҳуҷра ҳаммом ва чорум ҳуҷраи истихоматӣ. дари сеюм ҳуҷраи истихоматӣ маҳкам мебошад дӯстони гиромӣ, омада аз пешӣ мебинед. ин ҳуҷраам низ таъмир дорад. дар ин ҷо бошад ҳаммом аст. ва ин бошад охирон, яъне чорум ҳуҷраи истихоматӣ, ҳуҷраи хоб аст. чӣ хеле ки дидед, ҳама ҳуҷраҳои истихоматии хона реза дорад. ва дар ин ҷо чӣ хеле ки дар аввалин навор қайд кардем, бинои иловагӣ бо ҷойгиршавии газхонаву ошхона дӯстони азиз. дар ин ҷо бошад такхона, ҳавлӣ дута такхона дорад. ҳардуяш 5x3 мебошад. ва дар қафои ҳавлӣ низ чӣ хеле ки гуфтем 1,5 метр ҷои холӣ аст. метавонед манами хел маҳкам кунед. нархи ҳавлиро боз такрор мекунем, 380 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ занг зада пурсон шавед. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати канал ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамои 927 14 55 15 танҳо дар ватсаби инки телеграм муроҷиат кунед. то боздид, ба рӯи кор. худо нигаҳбон.